салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 14 январ тақдим мекунем. мақомоти интизомии шаҳри Кӯлоб мегӯянд Давлат Чолов, майёри собиқи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон ба сафи гурӯҳи тундравии Давлати Исломӣ пайвастааст. дар ин бора муовини сардори раёсати умури дохилии шаҳр рӯзи 14 январ дар як нишасти хабарӣ иттилоъ дод. аз рӯи маъмурияти оперативиҳо таҷиқ мегӯяд дар Ироқ аз рӯи маъмурияти оператив маям дар рӯйхати ҳамин шахсҳои рафтаги дохил ҳастем 100 нафаре гуфтем аз аст лекин масъалаи оне ки вай ҳозир мурдааст зиндааст мо ягон маълумоти дақиқ надорем. Давлат Чолофи 45 сола 4 моҳ пеш ғайб зад ва ҳамон замон гуфта мешуд ки ӯ ба Сурия рафтааст. писари Ҷоми Чолов мегӯяд падараш 24 сентябри соли 2015 аз хона рафт ва бенишон шуд. Давлат Чолов аз хонаводаи маъруфи Чоловҳо аст ки дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар сафи фронти халқӣ зидди мухолифони давлат ҷангиданд. додситонии Тоҷикистон таҳқиқи парвандаи сохтакории санадҳо ва аз худ кардани даҳҳо ҳазор долларро ки мебоист барои пешгирӣ аз бемории ВИЧ-СПИД харҷ шавад анҷом додааст. раҳбарони кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ рӯзи 14 январ дар як нишасти хабарӣ гуфтанд, натиҷаҳои таҳқиқи қазия ба зудӣ бояд эълон шавад. аз ҷониби палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон ва прокуратураи генералӣ дар асл доир ба ин масъала санҷишҳо гузаронида шуданд ва санҷиш ҳудуд дар доираи муҳлати муқаррар намудаи қонунгузорӣ низ ба анҷом расонида шуд. имрӯз тамоми маводҳо дар дасти мақомоти прокуратура аст. дафтари бозрасии кулли амрико баҳори соли 2015 гуфт зимни амалӣ кардани тарҳи 300 000 долларии бунёди глобалӣ барои пешгирӣ аз густариши бемории норасоии масонияти бадан дар Тоҷикистон 116 000 доллар бо санадҳои сохта аз худ карда шудааст. тарҳи мазкурро кумитаи ҷавонон ва варзишу сайёҳӣ амалӣ мекард ва бунёди глобалӣ хостааст ки ин пулҳои ғайбзада баргардонида шавад. донишмандони тоҷик мегӯянд зилзилаҳое ки дар ин охирҳо дар Тоҷикистон мушоҳида мешаванд набояд мавриди нигаронии ҷиддии сокинон шаванд. ба қавли раиси Академияи илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимов, аз моҳи декабри гузашта ба ин сӯ тақрибан ҳар рӯз дар Тоҷикистон ларзиши замин эҳсос мешавад, вале ба қавли донишманд нирӯяшон камтар буда хатарнок нестанд. баъд аз заминларзае ки 26 октябр рух дода буд дар чуқури 230 километр то имрӯз албатта то як андоза нооромӣ ҳаст, яъне замин шӯи гуногуни замин ва ҳаракатҳои тектонии замин ором нашудааст. танҳо дар ду рӯзи гузашта 13 ва 14 январ сокинони Тоҷикистон ҳадди ақал 4 ҳолати таконхӯрии заминро эҳсос карданд. дар душанбе нахустин маркази озмоиши тиббию генетикӣ ба кор шурӯъ кард. дар ин марказ модарони ҷавон қабл аз таваллуд метавонанд ташхис кунанд ки ҷанини батнашон солим ё ноқис аст ва оё бемории ирсӣ доранд ё на. мақомот мегӯянд маркази тиббию генетикӣ бо дастгоҳҳои тиббии муосир муҷаҳҳаз аст ва ҳам имкон медиҳад ДНК-и инсон муайян карда шавад. масъулин мегӯянд ин марказ метавонад барои ҳалли муноқишаҳои хонаводагӣ ки бар сари ҳуввияти фарзанд ва ҳаққи падарӣ бармехезад кӯмак кунад. барои дарёфти гузориши комил дар ин бора саре бизанед ба сайти радиои озодӣ, саҳифаҳои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ.